چند لحظه قبل دادگاه عالی در تالار بازداشتگاه موقت کمیته دولتی امنیت ملی تاجیکستان حکم خود را در نسبت تشبسکار تأسیس حزب تاجیکستان نو و سابق وزیر صنعت تاجیکستان زاید سیدوف اعلان داشت. شوکت عبدالخیروف دادرس دادگاه عالی تاجیکستان زاید سیدوف را از روی 6 پرونده با 26 سال زندان محکوم کرد. حکم از روی ماده 319 قسم 3 با مهلت 19 سال حکم کرده شد و با 319 ماده 319 138 قسم 3 247 قسم 4 170 زندگی. نه балки парванда худи ҳукм сиёсӣ шуд ва барои ҳамин мо аз аввал метавонем гуфт ки дар ҳақиқатан ин парванда ва ҳукм ва худи ҷазо додан аз озодӣ маҳрум кардани Заид Шеривич ин як аз аввал як чиз сиёсӣ буд. Як чиз дигарро мехоҳам қайд кунам ки дар мурофиаи судӣ ҳарчанд ки маводҳо муҳри махфӣ доштанд, парванда пӯшида мегузашт, лекин ҳукм мувофиқи қонун махфӣ шудан наметавонад ва барои ҳамин мо ҳайрон шудем вақте ки дар мурофиаи судӣ ду сабти ду камера ва кормандони гӯем ки ба мо номаълум ва не ки аз рӯи гӯем ки шахсиятшон якеаш коргари агентии фасод буд ки қироати ҳукмро сабт карданд ва барои ҳамин мо ҳайрон ҳастем ва аввал вақте мо мегуфтем ки суд яктарафа баррасӣ карда истодааст, дар ҳози маълум гашт ки дар ҳақиқатан он фикру ақидае ки мо гуфтем ки суд маводо ва ҳамаро яктарафа баррасӣ карда истодааст дар ҳақиқат рост буд. Чунки наворҳо аз тарафи мақомотҳои давлатӣ ин ҳукм ба навор гирифта шуд ба дархости мо ки ҳукм муҳри махфӣ надорад ва барои омма хонда мешавад, рӯзноманигорам ба маҷлиси суд роҳ дода шаванд, инро раискунандаи суд Абдулқаҳир Шавкат рад кард.